ва як низоми нави дигар хостанд ки дар мактабҳои миёна ворид кунанд. ӯро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. соли таваллуда 1997 ҳами чихе кинем трудавои дагавора айкиҷо гирем чихе кинем мефаҳмонди пешакӣ раҳмат. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. оиди як қарори нав суҳбат мекунем, бо диққат видеоро тамошо кунед. чихеле ки ваъда карда будем имрӯз аксия мекунем дар конкурс. марҳамат видеои аксияро тамошо кунед ва ҳатман билетотонро бихарен ки мо ҳар рӯз аксия намекунем. ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта мерседес 211, якта кемри 3 ва якта дига электромобил. имрӯз барои шумо аксия мекунам. ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро. шанс айдаст натен бидроин билетотонро бихарен. яъне ки инами номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp чек тароӣ мекунӣ. билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. бидро бахта бисанҷ, билета бихар. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. мактаб 12 сола ва қабли синфи якум аз 6 солагӣ пешбинӣ шудааст. мактаб то 12 сола то соли 2030 мактабҳои ҷумҳурии Тоҷикистон 12 сола мешаванд ва қабул ба синфи якум аз 6 солагӣ оғоз мешавад. дар ин бора муовини вазири маориф ва илм Зиёдулло Абдуллозода дар мусоҳибаҳо иттилоъ додааст. яъне ки ба гуфтаи муовини вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд мактабҳои миёна то синфи 12 шаванд ва қабули нафарҳое ки ба мактаб шурӯъ мекунанд хондана аз 6 солагӣ шавад. чихеле ки ҳозир ҳамаи мо шумо медонем қабули хонандагон дар мактабҳои миёна аз 7 солагӣ муқаррар шудагӣ ва то синфи 11 мебошад. ёдовар мешавем ки ҳоло низоми нави баҳогузории даххоларо таҷриба мекунанд ва пешбинӣ мешавад ки он баъди санҷиш ба низоми маориф ворид шавад ё ин ки не ва як низоми нави дигар хостанд ки дар мактабҳои миёна ворид кунанд. баҳогузориро дар назар дорем. мисол баҳои аъло баҳои 5 мебошад ва айни ҳол мутобиқи низоми нав хостанд ки ана ҳамира то 10 хол муқаррар кунанд ва ин айни ҳол санҷиш мешавад аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон. баъдан маълум мешавад ки оё ворид карда шавад 10 хол ё ин ки не. хоб, тамошобинони азизу гиромии қадр, шумо метавонед ки ҳама рӯза информатсияҳои нава аз канали мо дастрас кунед. акнун комментарияҳои шумо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. манучер тиҷаи нависондай: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ финали бозӣ қариб омад ё ин ки не? дар ҳамин бора камтар маълумот бите. менависем, ҷавоб намегардонӣ ака. бародарои азизу гиромии қадр, мо дар ҳама видеоҳомон қариб ки информатсия метиҳем дар бораи бозие ки дар канали мо рафтестай ва финалаш бале наздик омадагӣ ҳастай. мо аксия ба хотири мекунем ки шумо билети бисёртар бихарен ва мо тезтар финала аниқ бимонем. ба ҳамин хотир ман боварӣ дорам ки шумо сухани моро дар замин намемонед ва видеои аксияе ки дар ҳамин видео мо пешкаш кардем тамошо кунед. ҳатман билеттонро бихарен, мо тезтар финала мемонем. як кас нависонда: ассалому алайкум, 1996 хизмат мебаранд, ответ битен, пешакӣ раҳмат. 1996 ки аллакай 27 сола шидагӣ бошад, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. як кас нависондай: ака, ҳамин савола ҷавоб додан душворай. одаме ки аллакай ба синни 27 расидааст, ӯро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. соли таваллуда 1997, вале ба рӯзи таваллуд аллакай 27 сола мунтазирем. бисёриҳо чунин савол доданд, аммо ҷавобе надодед ва ё шумо намедонед. бародари азиз, маълум аст ки ту видеоҳои маро хуб гӯш намекунӣ ва хуб тамошо намекунӣ. ман дар як видеом як савол ё ду савол оиди ҳамин синни соли даъватшавиро ҷавоб мегардонам. ин гапа нагӯ ки мақсад ту ҷавоб намегардонӣ ба ҳамин савол махсус, ба хотире ки саволҳои такрорӣ зиёда, мо як маротиба ё ду маротиба ҷавоб мегардонем. атак дар видеоҳои ман инами комментарияҳо 95% дар бораи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аст. нафарҳое ки 27 сола шидагианд аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. соли таваллуди 1997 моҳ рӯзша ба назар бигиред, шумо ҳисоб кунед, ҳамохе мешавад. як кас нависондаи: салом, мегӯянд кӯдакои 6 сола мактаб мераванд. ҳамин гап ростае? то 12 шидаи ҳамира гап занем.
мо дар ҳамин мавзӯъ дар аввали видео фаҳмондем ба шумо и мумкин то 5-6 сол пас муайян шавад. ҳозираш дар чихеле ки ҳамун вақтҳои пеш буд ҳамун хел рафтан мегирад. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи зинда бошӣ бародар, худованд нигаҳбонат бошад. худованд шуморо нигаҳбон бошад бародарои азиз. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. як кас нависондаи акаҷон ассалому алайкум. номерои барои санҷидани паспорт роӣ мекарден ё мегуфтен. бародарои азиз, системаи проверкаи запрето кор накардестед. ҳамун система ки дар кор буд роя, баъд мо номероро ба шумо мегем. одинаев нависондай: ассалому алайкум акаи сорбон. ман тоҷикистон омадам, телефонам растамошка мегӯяд 12/2019 харидам. агар ки телефонтон якум бор вориди ҷумҳурии тоҷикистон шидаиста бошад, бале бародар, растамошка мекунем. як кас нависондай: акама як бачаям, хизмат мебарам. нафарҳое ки як фарзанд мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. як каси дигар нависондай: билети 200 рубла бозиш каяй. бозиш вақте ки билетҳо тамом шаванд муайян мешавад. як кас нависондай: ассалому алайкум. ҳамин чӣ хел кинем трудовой договора айкиҷо гирем. чӣ хел кинем мефаҳмонди, пешакӣ раҳмат. шумо бо корхонаҳое ки кору фаъолият мекунед, бо ҳамун корхона шаҳрномаи меҳнатӣ мебандед. ҳар касе ки шуморо ба кор қабул кардагӣ, бо ана ҳамун нафар шаҳрнома мебандед. як кас нависондаи сроки депортатсия ҳуй шавад рафта метонӣ, агар 5 сол буд шавад, мешавад рафта. вақте ки муҳлати запретмондаи мақсад Федератсияи Русия ба охир мерасад, бале бо шумо метонед ки аз сарина вориди Федератсияи Русия бошед. як каси дигар нависондаи: ассалому алайкум бародари азиз. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шуда ё ин ки не? ҳаминам мефаҳмондед. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад бародаро. боз як каси дигар нависондаи: ассалому алайкум акаҷон. мегӯянд ки дар ҳамин бораи хизмати ҳарбӣ синни солша боло бурданд. рост аст ё ин ки не? ҳамира пурратар карда мефаҳмондед. не бародарои азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ синни солуш чӣ хеле ки буд, ҳамун хел истодагиай. бисёри нафарҳо ҳамира хато фаҳмидагиам бигем, дар Федератсияи Русия танҳо синни соли даъваткунӣ ба хизмата боло бурдагиам. яъне ки дар Тоҷикистон чӣ хеле пеш буд, ҳамун хеле. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, видеоро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.